салом алейкум ба ҳама дӯстон, бародарон, хуш омадед ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоиф. Видеои гузари мо дӯстон дар бораи як шахс мегӯяд ки ман бовар дорам ки шумо ин гуна шахсро то ҳоло надидед. Марҳамат дӯстон, видеоро сар мекунем, аммо пеш аз видеоро сар кардан аз шумо хоҳиш дорам ки ба канал ҳатман подписатсия карда зангочаро пахш намоед. мо бошад видеоро сар мекунем. Тайёре дӯстон? Рафтем. пеш аз видеороро сар кардан дӯстон, ба шумо як канали исломиро тавсия додани ҳастам ки ин канал яке аз беҳтарин каналҳои исломӣ дар тамоми ютуб аст. марҳамат дӯстон, бидроем ба ҳамин канал подписатсия кунед, айнун мая салом расонед, ҳам хитон бародор савоб гирен, ҳам мо. ссилкаи ҳамин канал ҳам дар описания ва ҳам дар комментария закрепит кардага. бидроед тамошо кунед ва ҳаловат баред. ассалому алайкум бародарон ва хӯрдони азиз. имрӯз мо бо шумоям иншоалло сураи сафро тарҷума мекунем. ба шумо тавсия медиҳам дар канал омил шавед, иншоалло пушаймон нахоҳед шуд. рафтем. ба номи худои бахшояндаи меҳрубон. худоро тасбеҳ гӯяд ҳар ки дар осмонҳо дар замин аст ва оз пирозманд. давоми видеоро дӯстон бидроед дар канали худаш тамошо кунед. чӣ гуфтум, ссилкаи канал ҳам дар комментария ва ҳам дар описания видео. мо бошад видеоро ки худамонро сар мекунем. чӣ ки мо медонем дӯстон, ин гуна кӯдакҳо дар дунёи мо хело ҳам зиёд ҳастанд. ин гуна одамо дар назари чашмони дигар мардум хело ҳам бад метобанд, аммо дар назари падару модари худашон хело ҳам хуб ва бо қадру қимат ҳастанд. падару модаре ҳастанд ки мехоҳанд ки писарашон хело ҳам зебо бошад, аммо вақте ки фарзанди онҳо ба дунё меояд, онҳо мебинанд ки дар он ягон норасои бадан аст, аммо онҳо аз ин зиқ намешаванд, барои он ки ин ҳар чизе ки бошад фарзанд аст. ва имрӯз бародарон, мо дар бораи як духтаре гап мезанем ки номаш Фани Милз аст ва ӯ низ ба ҳамин беморӣ дучор аст. новобаста аз оне ки дар ин духтар норасоӣ хело ҳам зиёд буд, аммо ӯ хело ҳам хушҳол буд ва аз зиндагии худаш розӣ буд. дар Великобритания дар соли 1860 як духтаре ба дунё меояд ки ин духтар кӯдаки ғайриоддӣ буд. ӯ ба мисли дигар одамон як хел набуд. аввалан ин кӯдак хело ҳам кӯдаки хуб буд. ӯ аз дигар кӯдакҳо ҳеҷ фарқе надошт. ӯ хуб калон мешуд ва хело ҳам духтари хушҳол буд. аммо дар синни 7-солагиаш падару модари ӯ мефаҳманд ки пойҳои ӯ аз дигар кӯдакҳо дида хело ҳам бузург аст ва рӯз ба рӯз бузург шудан мегирад. онҳо ба табибон муроҷиат мекунанд, аммо табибон илоҷи ин корро намеёбанд, барои он ки дар он вақт чӣ ки мо медонем чӣ гунае ки ҳоло беморхонаҳо пеш рафтанд, дар он вақт набуд. барои ҳамин ин кӯдакро онҳо шифо дода наметавонанд. онҳо ҳарчанде ки аз тамоми давлат табибонро меоварданд барои кӯдаки худашон, ҳамаи ин корҳои онҳо бенатиҷа буд ва дар охир ин кӯдак калон шудан мегирифт ва пойҳояшам низ калон мешаванд. падару модари ин кӯдакашонро дастгирӣ мекарданд, аммо ҳамсояҳои онҳо ки дар наздикии онҳо зиндагӣ мекарданд аз ин кӯдак дурӣ меҷустанд ва аз ин метарсиданд. аммо дар синни 20-солагиаш пойҳои ин духтар то дараҷае калон мешавад ки инро дидан ва ба чашми худ бовар кардан хело ҳам душвор аст ва дар охир ин духтар аз раҳ гаштан мемонад, на он тавре ки тамоман раҳ нагардад. ин духтар раҳ гашта метавонист, аммо як қадамро монданаш хело ҳам душвор буд. бо ҳамин қадар бузбалагиаш ин духтар вазнаш танҳо 50 килограмм буд. пойафзоле ки ин духтар мепӯшид, ин пойафзолро махсус барои худи ҳамин духтар закас медоданд. дарозии ин пойафзол қариб ним метр ва паҳмияш бошад 20 сантиметр буд. ин духтар мефаҳмад ки агар ман ин хел давом кардан гирам, дар байни дигар одамон на обрӯ пайдо мекунам, на ягон чиз. ва дар синни 22-солагиаш ин духтар мегӯяд ки ман бояд худам кор кунам ва барои худам пул даромад кунам. чӣ ки мо медонем дӯстон, ин духтар корҳои ҷисмониро наметавонист, лекин барои ин гуна одамҳо ҷои кор буд. дар он вақт инҷоро сирки уродҳо мегуфтанд ва ин духтар ба ин ҷо меояд. новобаста аз оне ки ба ҳоли ин духтар бисёре аз одамҳо механдиданд. ин духтар ба мисли дигар занҳо орзу мекард ки ба шавҳар барояд ва соҳиби кӯдак шавад ва кӯдакашро худаш бузург кунад. аммо чӣ ки мо медонем, барои ин гуна мард пайдо шуданаш бояд ки ягон мӯъҷизаи беҳтарин рух диҳад. агар ба пойҳои ин духтар аҳамият надиҳем, ин духтар хело ҳам духтари зебо менамояд. ва вақте ки ин гуна духтарро раиси ҳамин сирк мефаҳмад ва ин овоза дар тамоми ҳамин ҷои онҳо паҳн мешавад ва барои ин духтар духтури махсусро
меоранд ки ин духтар аз ягон чиз танқисӣ накашад. ва ин духтар худаш ҳам бо одамон суҳбат карданро хело ҳам нағз медид ва дили одамонро зуд ба худаш ҷалб мекард. ва ҳар як шахсе ки бо ӯ ҳам суҳбат мешуд, дигар аз ӯ худашро канда наметавонист. ба ҳар як ҷое ки ин зан мерафт, дар он ҷо одамон бисёр ҷамъ мешуданд ва оқибат ӯ ба ин сирк ба кор медарояд ва дар ҳар як баромаде ки ӯ мекард, одамони зиёд меомаданд. чӣ хеле ки мо медонем ҳамон қадаре ки одам зиёд ояд, ҳамон қадар ба ин сирк хуб мешавад. ва ин тавр ин духтар ҳамин гуна пул ҷамъкуниро сар кард ва ин духтар ҳатто $1 ҳам сарф накард. ӯ фақат орзуи кӯдакдор шуданро мехост. ва дар охир бахт ба рӯи ин духтар хандид. ин духтар шавҳари худашро меёбад. ва вақте ки ин духтар шавҳари худашро меёбад, ин хабар дар тамоми газетаҳо паҳн мешаванд. бисёре аз онҳо мегӯянд ки ин писар барои пулаш ба ин хонадор шудааст, аммо барои ин духтар фарқ надошт ки барои пулаш ба ӯ хонадор шудааст ё ин ки барои ягон чизи дигараш. ӯ фақат мехост ки кӯдакдор шаваду халос. аммо шавҳари ин духтар хело ҳам марди хуб буд. ӯро ҳамавақт дар бараш буд ва ӯро танҳо намегузошт. ва баъд аз 2 сол дар синни 27-солагиаш ин духтар соҳиби фарзанд мешавад. ин зан аз хурсандиаш дар осмони ҳафтум буд ва ӯ мегуфт ки ҳамаи орзуое ки ман мекардам ҷомаи амал пӯшидам. аммо ин хурсандӣ дер давом накард. ин кӯдак намедонам аз чӣ сабаб, лекин аз ин дунё мегузарад ва баъд аз марги фарзандаш ҳоли ин зан хело ҳам бад мешавад. ва ин зан дигар намехоҳад ки бо ягон кас ҳамсӯҳбат шавад. ӯ фақат мегӯяд ки маро танҳо гузоред. ва ҳамин гуна ин зан дигар худашро бахшида наметавонист ва хело ҳам касали вазнин мешавад ва дар натиҷа дар синни 39-солагиаш ин зан аз ин дунё мегузарад. ва бо ҳамин видеоҳои ки имрӯз ба анҷом расид дӯстон, бовар дорам ки видеоҳои ба шумо писанд омад. Бакам ҳатман подписатсия карда зангвачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.